бобои ҳоҷӣ мирзо гӯед ки бевузӯ амри маъруф гӯш кардан дуруст аст. таҳорат ҳам ки надошта бошен, амри маъруфа гӯш кардан ҳичи боки надорад. дароз кашидагӣ ҳам ки бошен, гӯш кунед, ҳичи боки ҳам надорад. ҳатто бе амри маъруф ҳам ё ояти қуръон ҳам шумо агар бетаҳорат ҳам ки бошед, мисол гӯш кардан ё дар ҷойгаи хоб дароз кашидену мисол дар гӯшотон мемонед, хоб ё ин ки телефона мемонед ё телевизора мемонед, ҳичи боки надорад. шумо ба ҳазур гӯш кунед. фақат қуръона ба дар ҳолати бетаҳоратӣ ба дастон қапиданда иҷозат нест. лекин дар ҳолати бетаҳорат будан қуръона шумо хонда метонед, яъне аз ёд метонед хонда. ё ин ки ана гӯш карданшам дар ҳолати бетаҳорат метавонед. амри маъруф ҳам ҳамчунон ва ҳамчунон метонед дар ҳолате ки дар он ҷойгаи хобтон дароз кашидагиен шумо ояти қуръона мисол сураҳое ки медонед аз ёд такрор кунед, ҳичи боки надорад.